Салом дӯстон, баъди он ки Лигаи Чемпионҳои Аврупо баргашт ва аллакай Реалу Сити истиқбол аз пирӯзии хеш карданд, ду бозии дигар ҳам шаби гузашта баргузор гардид. Баварияи гириён баъди бохти бузург аз Байер дар Олмон аз Рим ҳам қоқувоқ баргашт. ПСЖ бошад дар бозии якум бар дастаи Реал, вале аз Соседад ғалабаи боваринок ба даст овард. Шарҳи ин бозиҳо дар видеои имрӯзаи мо. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо ҳамавақт Лигаи Аврупо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якикс бозам ҷолибтар гузаронед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи Бавария дар рақобат бо Латсио як гол сар доду боз як корти сурх гирифт ва бо 0 хол ба ватан баргашт. Дастаи Мюнхениро Латсио ба дараҷаи нафасгир кард ки дар бозӣ ягон зарбаи рост ба дарвоза назад. Аз 17 зарба ҷониби дарвоза ягон тоаш рости чоркунҷа туғрӣ нагирифт. Мезбонон бошанд аз 4 зарбаи рост як тоашро ба гол табдил доданд. Голе ки аз қоидавайронкунии Упамекано бо корти сурх ва пеналти ба миён омад. Зарбаи сахте ки Упамекано ба пӯи Исаксен зада буд, албатта беҷазо намонд. Пеналтиро бошад мастер дар голзании Чиро Иммобиле чун луқмаи тайёр истифода намуд. баъди ин бох Кейни бечора аз барои ҷоиза метавонад аз ҳозир сахтара гиря кунад, зеро вазъияти Бавария дар ҳамаи фронтҳо турб аст. Тухел ба номаш мувофиқ ҳоли дастаи якуми Олмонро чунон туфта кард ки тасаввур кунед Бавария дар 13 соли охир бори аввал аз дастаи Италия мағлуб шуд. Марҳилаи дигар рохат ҳам гирифта тавонад он ҷо ягон дастаи дигар торумор мекунад. Аҷиб он ки Томас Тухелро дарҳол ҷавоб медиҳанд ё ин ки охири мавсим аниқу мепарад. Дастаи дигари пулдор ва ҳар даъвогар барои қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо бошад, корашро бе ягон асабвайронкунӣ дар бозии аввал буд кард. Инам Париж Сен-Жермен аст ки Реал Соседадро дар хонаи худ шикаст дод. Дар ин бозӣ дастаи испанӣ мисли Бавария ягон зарбаи рост ҷониби дарвоза назад, гарчанде кӯшишҳои зарбазанӣ 9 то буданд. ПСЖ ҳам ҳарчанд дар нимаи аввал гол задан натавонист, вале дар тайми дуюм кори хирсро ба осонӣ тамом кард. Аввал машинаи голзании парижиён бо номи Мбаппе дар дақиқаи 58 ва баъдан Бредли Баркола дар дақиқаи 70 дарвозаи Ремироро бо гол хабар гирифт. ин бозӣ бо натиҷаи 2-0 ба нафи дастаи Луис Энрике анҷом ёфт ва то рафтан ба Сан-Себастьян акнун метавон нафаси роҳат кашид. ПСЖ бо ин мураббии муваффақ ниҳоят метавонад дар Лигаи Чемпионҳо ормон шиканад. Мбаппе ин миссияро иҷро карда баъдан меравад ба Реал. Бе Неймар ва Мессию дигар ситораҳо ин корро анҷом диҳад, бешубҳа туби тиллоиро ҳалол мекунад. Охир футболбози фаронсавӣ голи 44-уми худро дар ин мусобиқа зад. Танҳо Месси дар сину соли Мбаппе бештар гол зад ва Килиан ягона нафаре аст ки дар 10 бозии хонагии дасташ пайҳам гол мезанад. Лидери ПСЖ дар ҳолати хуби варзишӣ аст. Мебинем дар бозии ҷавобӣ Соседад аз дасташ чӣ меояд. Дар Лигаи Чемпионҳои Осиё Роналдо аз пай ҳадафҳои худ қадамҳои устувор мегузорад. Дар бозии аввали ҳаштнякниҳоии дербии арабӣ миёни дастои Ал-Наср ва Ал-Фейха сурат гирифт ва чӣ тавре ҳар куру кар ҳам медонад, натоҷатбахши Ал-Наср ва таъминкунандаи пирӯзӣ барои ин даста касе дигар не, балки Роналдо гардид. Дастаи Криро ҳарчанд дар голзанӣ азобам кашида бошад, вале аз рӯи омор мизбононро ба пуррагӣ кушт. Ал-Фейха дар бозӣ танҳо 2 кӯшиш ҷониби дарвоза дошту 0 зарбаи рост. Ал-Наср бо як азоб бошад баъди 14-умин зарба ҷониби дарвозаи Стойкович ахиран гол зад. Гол ягона ва пирӯзиовари Роналдо дар дақиқаи 81 пирӯзиро барои Ал-Наср таъмин кард. Роналдо бо ин голаш ба Месси расид. Аз рӯи голҳое ки ҳардуи легенда заданд ки пеналти дар бар гирифта намешавад, баробарӣ ба миён омад. Ҳарду 713 гол Роналдо ҳамчунин ҳазорум бозии худро дар сатҳи клуб гузаронд ва дар умум голи 764-уми худро зад. Ин рақамҳо Роналдоро беҳтарин нишонзадан дар тамоми таърихи футбол кард. ҳадафи ӯ 2 сол пас чемпиони ҷаҳон шудан аст. Фикр мекунам ӯ ҳоло ҷавон аст ва имкон дорад.
این мавсим вобаста ба баромади олии дастаи Жирона аз ҳама серталаб бозингарони ин тим дар бозоранд. Масалан, нисбати ҳамлавари украинӣ Артем Довбек агар худи Реал таваҷҷӯҳ дошта буд, ин навбат як бозингари дигари Жирона тайёр аст ки ду тобистони дигар ҳам бошад пешниҳоди Реалро интизор мешавад. Ин ҳам Мигел Гутьеррес ки моҳи январ имконияти рафтан аз Жирона дошт, вале нарафт. Ин мардак сахт мехоҳад ба Реал гузарад ва то тобистон харидор шудани бобои Пересро интизор шавад. Аз рӯи банди шартнома тобистон Реал бар ивази 8 миллион евро ин футболбозро харад. Вале то баровардани ин қарор Реал фикр мекунад ва аввали тобистон ин кор мешавад ё ин ки не. Гутьеррес аслан зодаи шаҳри Мадрид буда корҳои футболиро аз 5-солагӣ дар академияи Хетафе сар кард ва аллакай дар 11-солагӣ ба академияи Реал Мадрид пайваст. Баъди он ки хоҳиши Мауриноро барои рафтан ба МЮ соли 2017 рад карда буд, тобистони соли 2019 дар Реал барояш шанс пайдо шуд. Сармураббии он вақтаи Реал Зейниддин Зидан Гутьерресро ба сафи асосӣ ҷалб кард. Зиндагии бачаки худи дар Мадрид зиёд давом накард ва моҳи августи соли 2022 Гутьеррес ба Жирона омад ва шартнома то соли 2027 имзо кард. Вале чӣ тавре медонем, бо хуб шудани вазъияти Жирона дар ҷадвал ва ҳатто даъвогар будан ба чемпионшавӣ, Реал ҳам дифогари худиро ба ёд овард. Акнун тобистон бояд амал кунад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.